домулло ҳикматуллои тоҷикободӣ рӯҳонии шинохтаи тоҷик рӯзи 13 апрел дар 80-солагӣ даргузашт. яке аз наздиконаш ба радиои Озодӣ гуфт, ӯ чанд вақти охир бемор буд. домулло ҳикматуллои тоҷикободӣ таълими ибтидоии диниро дар замони шӯравии собиқ ва дар назди мулло Неъматулло, домулло Ҷурабеки Ғармӣ, домулло Назрӣ, домулло Хуҷаи Кулобӣ ва домулло Шералии Андиҷонӣ гирифта, сипас дар Мактаби Мавлавии Ҳиндустонӣ таҳсил кардааст. ӯ ҳамвора аз ҳукумати кунунӣ дар Тоҷикистон пуштибонӣ карда, 7 соли пеш аз мардум хоста буд дар охири ҳар намоз дар ҳаққи раиси ҷумҳурӣ дуо кунад. вай дар як суҳбаташ дар Маркази Исломии Тоҷикистон дар соли 2014 итоат аз сарварон, бахусус итоат ба подшоҳро воҷиб донист. амри итоат намудан ба подшоҳ дар чандин аҳодис зикр гардидааст. инчунин дар ақидаи аҳли мазҳаби ҳанафӣ итоат намудан ба подшоҳ амри воҷиб мебошад, гуфта буд ӯ. ҳарчанд идеяи дигар аз рӯҳониён бо чунин андеша мухолифат доранд. раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон низ дар чанд сафараш ба водии Рашт бо рӯҳонии шинохта мулоқот кардааст ва тасвири суҳбати онҳо дар бойгониҳо маҳфуз аст.